дар таҳияи коргардонони касбӣ намоишномаҳои театрӣ аз рӯи жанрҳои мухталиф зиёд рӯи саҳна меоянд, вале на ҳамаи он метавонад ба дили бинанда роҳ ёбад, ё ин ки баръакс на ҳар бинанда метавонад ба он қасар ворид гардаду маънои онро дарк карда тавонад. рӯи саҳна овардани як намоишнома албатта заҳмати зиёдро металабад, чаро ки коргардон вобаста ба мавзӯи асар ҳам ороиши саҳна, ҳам суруду мусиқӣ, ҳам сару либоси қаҳрамонони асарро хеле мувофиқ интихоб менамояд. ҳунарпешаҳо бошанд образҳои қаҳрамонони асарро бо маҳорати нотакрорашон нақш меофаранд. дуруд мегӯем ба шумо бинандагони гиромӣ. дар барномаи имрӯзаи нақш мо атрофи операи мазҳакавии тоза эҷоди хонум хизматгор аз театри давлатии академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ ба шумо маълумот медиҳем. ва ин лаҳза суҳбатҳои мо ҳастанд. яке аз қаҳрамонҳои ин опера, ҳунарпешаи нотакрор, овозхони опера, ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон Содиқ Нуруллоев. салом, ташаккур мегӯем ки меҳмони барномаи имрӯзаи мо ҳастед. дуруд ба шунавандагони телевизиони Сафина ва ба мардуми шарифи Тоҷикистон. операи мазҳакавӣ хонум хизматгор ки аз рӯи асари Ҷеннаро Федерико дар таҳияи саркоргардони ҳамин театр Суҳроб Усмонов рӯи саҳна омадааст, мегуфтед ки чанд маротиба ба бинанда ба дӯстдорони жанри опера пешниҳод гардидааст ва шумо дар ин намоишнома чӣ нақшро мебозед? намоишномаи хонум хизматгор ки аз рӯи асари чӣ хеле шумо қайд кардед, Ҷеннаро Федерико, либреттои Ҷеннаро Федерико ва мусиқии яке аз композиторони машҳури асри 18 Ҷованни Батиста Перголези ки ном дорад, ин аслан пайдоиши опера буффа, яъне ки операи мазҳакавӣ, операи якпардагии мазҳакавӣ гӯем хато намекунем, аз ҳамин Перголези сар шудагиаст ки ин операҳо аслан дар асри 18 операи калон ҳажм мерафт. тамошобин вақте ки аз вай опера каме ки дилтанг мешуд ё зиқ мешуд, операи қаҳрамонӣ, операи гӯем ки бисёр дилтанг мешуданд, ҳамин операи мазҳакавиро якпардагӣ ки буданд рӯи саҳна мемонанд ки дар танаффус, яъне дар антракт ба мардум нишон медоданд ки аз рӯи асбоби клавесин, чембало мегуфтанд, ҳамин садо медод. баъд ду-се нафар қаҳрамонҳо иҷро мекарданд. сеюмин маротиба аст ки хушбахтона коргардони театр, имрӯз саркоргардони театр, ҷавони болаёқат, ҷавони ояндадор ки имрӯз чӣ хеле ки мегӯем дар давраи истиқлолии Тоҷикистон ҷавлон дар дасти ҷавонон ҳаст. барои ҳамин имрӯз Суҳроб Усмонов тавонист ки ҳамин операро рӯи саҳна гузорад ва мо қаҳрамони асосӣ, яке аз қаҳрамонони асосии ман ва қаҳрамони дар нақши зан Мария Мирзоева иҷро мекунад ки ман фикр мекардам ки ин баҳои моро тамошобин метиҳад, не ки ба фикри ман як операи мазҳакавӣ хуб шудааст. Ну довольно быть овцой! Прочь! Оба с глаз долой! Смеетесь надо мной! Да! Выход должен я найти! Иной! Это не слуги, сплошной кошмар, сплошной кошмар. И тут, и там, повсюду хлам, повсюду хлам. И беспорядок в доме страшный. Цехельянин, цехельянин, цехельянин. Посмотрите, но полюбуйтесь, но полюбуйтесь, как хороши. Цель выбора этого материала заключалась в том, чтобы обогатить репертуар нашего театра, так как последние годы мы ставили только, скажем, там трагические большие оперы. Репертуар нашего театра вот в комическом плане немножко уступал, поэтому мы решили взять этот интересный компактный материал, который ставился не раз в этом театре, но мы остановились именно на этом, потому что хотели новым взглядом посмотреть на этот материал, преподнести зрителю, скажем, свежий сегодняшний взгляд на эту ситуацию, потому что сам материал, он очень актуальный, очень интересный, очень игровой. Я думаю, что наши артисты
Нурлоев Содихолович в роли Уберто Сирпина, Мария Мирзоева, Шурат Сафаров в роли Веспоны справились отлично, отлично. Спектакль получился очень таким живым, динамичным. И думаю, что порадовал зрителей. И не раз мы будем показывать еще этот спектакль. чаро дар ин эпизод аз рафтору амалҳои хонум хизматгор сабри шумо лабрез мегардад? Ин лаҳза асабонӣ шуда корашро қобили қабул намедонед ва норозигиятонро нисбаташ баён месозед. хуб қайд кардед, ҷое ки асабонӣ мешавад вақте ки ман пагоҳӣ аллакай барвақт мехезам ки хеста ман бояд дасту рӯ шӯям, нонушта кунам ва ба ён кори худам равам, ман мехезам ки на Серпина ва на вай хизматгори бача ягон корро накардан, тамоми хона либосҳо ҳар ҷо партофтагӣ барои ман нонушта тайёр кардагӣ. Аз ҳамин сабаб ман аллакай фарёд мекунам, як бор ду бор Серпина гуфта вай ки намебиёд, ман аллакай асабонӣ мешавам ва аз қаҳра дигар чизҳоро ҳар тараф мепартомам. Баъд мехоҳам ки ба ҳамин роҳ Серпинаро маҷбур созам ки ва аллакай рафторашо, кирдорашро нисбати ман дигар кунад. Инҷа як чиз аст ки Серпина дар инҷо нақши худро иҷро кардааст. Ман нақши худро барои чӣ? Барои он ки манам мехоҳам вай ба ҳамин духтар издивоҷ кунам, ваям мехоҳад, лекин мо ҳаракат карда истодем ки якдигарро вонамуд накунем. Аз ҳамин сабаб ваям қайсар, манам намехоҳам. برای همین بین ما نفهمی میشد و هم نانوشته دیر می آورد و هم خانه را روبچی نمی کند. از همین سبب مناقشه ما از همین چیزهای خانه سر می شود. Забываться так, не издеваться так, уж это слишком, стыда вас нет. Так издеваться, стыда вас нет. Так издеваться, стыда вас нет, стыда вас нет. صادق نوراللهیف در نمایشنامه خانم خدمتگار نقشی صاحبخانه را می‌بازد. صاحبخانه در همان نقش نه آنقدر جوان هستند، سرپول هستند و خانم خدمتگار کوشش میکند که دل آن کس را به دست آورد و مضحکه را خیلی دشوار بازی کردن است. حالتهای دشوار بسیار بودند. لحظه هایی که رژیسور از ما میخواستن، پیشنهاد میکردن، نمیبرومدیم و باز از نو تمرین میکردیم، جستجو میکردیم، گفتگو میکردیم. اپرا بسیار گرچنده که مضحکوی هم باشد دشوار بود. مضحکه رو به فکر من نظر به دراما، ژانر دراما بازی کردن کمی دشوارتر است. در اپرای مضحکوی خانم خدمتگار با شما نیت اویلا برپا کردن دارد، ولی سبب در چیست که شما پیشنهاد او را هر لحظه رد میکنید؟ اینجا اصلا باید دختران ناز کنند. یکی من که آدم ثروتمند هستم، من ناز میکنم، من میفهمم که من به همین راه میخوام دل وی رو به خود نزدیک کنم و هم میخواهد، لیکن ما از این چیز بیخبر. اول ما نه اونقدر میفهمیم که و حتما میخواد همین سرپینی که به من هم خانه شود، من هم میخوام، لیکن ما نمیدونیم که همین من که از وی قریب یک 30 سال کلان که هستم، من نمیدونم وای روزی میشده باشد یا نمیشده باشد. بعد من مردی که سال خورده مرا در بیرون مردم چی میگفته باشند، از همین چیزا من کمتر وای میکنم. و وقتی که میبینم که سرپینا کیم خیلی یک فکرای وای دارد، من برای که رشک وای رو آوردم، من الکی وسپیان رو فریاد کردم، میگم که از کجا نباشد برای من همین روز و یک تا خانم یافته میبیاری، من بر قصد این میکنم که با سرپینا رشکش آید. همین لحظه ها در خود اثر جای داشت؟ هر چیزی که در اثر نوشته شده است یعنی که روی کارمونه؟ همش در از روی لیبرتو، از روی چیزی که کمپوزیتور نویسه، از چیزی که لیبرتیست نویسه و اون فکر و عقیده که کارگردان داشت، ما همون فکر عقیده رو حرکت کردیم که برده به تماشابین رسانیم که томошобин باید باوری حاصل کند. Задержи. И еще о свадьбе со мной мечтает. Ну что же, можно уйти? Можно или нет?
О, госпожа, позвольте. Ах, сеньор мой, что в моем вам разрешении? Больше ваше терпение не буду искушать. Как вас понять? Вы жениться должны. Да, это так. Но при чем же здесь ты? Кто может знать? Как посмела ты мечтать? Кто может знать? Обдумать я должна свое положение. Ну, верное рассуждение. Времени зря не теряла. И что же? Жениха себе отыскала. О, ну поздравляю! барои офаридани ин нақш тӯли чанд моҳ тамрин кардед ва бо забони русӣ опера хондан барои худи шумо то кадом андоза писанд аст? операи тоҷикро бояд ба забони тоҷикӣ хондан дар кор, операи русиро ба забони русӣ хондан дар кор, италиянӣ ба забони италиянӣ, барои он ки ҳар як композитор, ҳар як либретист баъд аз таъриху фарҳанги миллати худаш ғизо мегирад. барои ҳамин ба ман ҳам бо забони италиянӣ хондан писанд ҳаст, ҳам бо забони русӣ, барои он ки ман ки забони русиро хуб медонам, қариб ки забони тоҷикӣ бар ин ман 100% забони русиро нағз медонам, барои ман ин қадар мушкиле надошт. вале ҳар як нақше ки мо меофарем ин заҳмату кӯшишу кор талаб мекунад, барои он ки ҳар як нақшро, хусусан нақшҳое ки дар операи мазҳакавӣ ҳаст, нақши мусбӣ ё манфӣ бидуни вайро, ин худи ҳамон нақшофаранда, худи ҳамон ҳофиз ё санъаткор ҳамин хел бояд кор карда барояд ки тамошобин аз самараи кори ман баҳра барад ва боварӣ ҳосил кунад ки ман дар саҳна сохтакорӣ накардаам. барои ҳамин ҳар як нақше ки ман меофарам ин зиёда аз 2 моҳ 3 моҳ вақтро талаб мекунад, барои он ки то тамрин шудан, то суфта шуда баромада, то тамошобин бурда расондани ҳар як асар, ин беҳад заҳматҳои калонро талаб мекунад ки бояд сохтакорӣ набошад. бидуни фонограмм бо тамошобин зинда ба зинда муошират мекунем ки ин беҳад вазнин аст, хусусан дар театри опера балет, барои он ки ҳам бо воситаи оркестр, ҳам бо воситаи сухан, суруд, ҳаракат, ина бурда ба тамошобин расондан кори хеле душвор аст ва ҳаракат мекунем ки тамошобин фаҳмад, боварӣ ҳосил кунад. барои ҳамин мо меҳнат мекунем. Не могу я понять, ах, не могу я понять, ах, не могу я понять. Уже безумной страстью могу я к ней пылать, пылать. Люблю ли я, люблю ли я, люблю ли я ее? Рассудок говорит нет. мария мирзоева дар ин опера ки нақши хонум хизматгорро офариданд, барои ба даст овардани дили шумо, муҳаббати шумо бо тамоми ҳастияш мубориза мебарад ва ҳатто бо нақшаву саҳнаҳои ҷолибаш кӯшиш мекунад то рашки соҳибхонаро бедор созад. ҳамин тавр не? мария мирзоева яке аз овозхонаи дар театр ҳаст ки ба ҷавонияш нигоҳ накарда аллакай дар дили дидии тамошобин ҷо шудагӣ ҳастааст ва ҳар як нақше ки мария иҷро мекунад баъд бо тамоми ҳастияшро медиҳад. хусусан дар ҳамин опера муваффақияте ки мо имрӯз ҳамин операро рӯи саҳна мондем, агар ки ман хато намегӯям гӯям ки қариб 70% муваффақияти опера аз мария мирзоева вобастагӣ аст, барои он ки бисёр садои дилнишин дорад, дуруст, лекин ҳамун серпине ки мо мегӯем дар худи опера ҳаст, қариб ки бар ҳамин характери мария мирзоева қариб дуруст меояд, барои он ки мария мирзоева худашам дар зиндагӣ ҳамин хеле як духтари шух табиати, духтари ҳамин шуху хушзеҳну суҳбаторо аст. коргардон ҳам яъне мувофиқ интихоб кард. коргардон беҳад мувофиқ интихоб кардааст ҳам мария мирзоева, ҳам манро. акуд то он дараҷае ки мо чӣ хел ба дили тамошобин раҳ ёфтем, ина акуд тамошобин ҳазм карда, баъд мо гуфта наметавонем ки мо ба дили тамошобин роҳ ёфтем. баъд як чиз дуруст қайд кардед ки ҳамин рашки соҳибхонаро чӣ тавр вай мария мирзоева овард, вақте ки вай ҳамун дӯстдоштаи худашро назди ман меоварад, ин веспони дӯстдоштааш будааст, веспони будааст ва як либоси дигар мепӯшонанд. ман намедонам, намешиносам, барои ҳамин ман аввал бовар ҳосил мекунам, вале вақте ки охир ҳамаи ин бозӣ будааст аён мешавад, албатта ин хурсандии ман интиҳо надошт. О, Создатель! Так вот это? Вот, жених мой. Что за рожа? Да, сеньор мой,
подходит вам ваша кличка. Ну и храбрый капитан Задорный. Вы впрямь хотите в жены взять Цирпину? Ну что же, а когда же свадьба? Ах, так. Мешает вам что-нибудь? Сеньор, вам что? Сеньор, простите. баъзе вақт мешуд ки дар вақти тамрин ҳолатҳои хандаовар бисёр аст ва ҳарчанде ки кӯшиш мекардам як лаҳзае ҳаст ки ман ҳамчун зан ба кӯшиш мекунам ки дар назди соҳибхона худамро ҳамчун зан аз тарафи хизматгор не ҳамчун зан нишон медиҳам ва ин ҳамин саҳна ба ман бисёр ҳам мушкил буд дар он вақт ки ман ҳамчун зан худро дар ҳамон вақт дар ҳамон ҳолат худамро ҳис карда наметавонистам ва ҳамин бисёр лаҳзаи хандаовар буд. Бисёр ҳам режиссёр ҳам Содиқ Нурлоев механдиданд. Ман наметавонистам, фақат мегуфтанд ту шумо чӣ хел зан ҳастед. ҳам хел лаҳзаҳо бисёр буданд ҳолатҳое ки шумо ҳангоми нақшофарӣ дар ин намоишнома суханатонро фаромӯш карда бошед. аслан ин сирри ҳар як ҳунарманд аст. агар лозим бошад ман мегӯям. албатта дар кадом як намоишнома набошад вақт ҷош мебиёд ки хоҳед нахоҳед ин ё он ҳунарманд суханро фаромӯш мекунад. аз он ҷумла манам бисёри вақт мешавад ки суханро фаромӯш мекунам, не ки мо ҳаракат мекунем ки ин суханро надонем, агар дигар сухан гуфта ҳамин ба ҳамон мувофиқ мекунем ки рафти ҳамон намоишнома хато намешавад. Албатта ин як сирри худашро дорад. Без этого не бывает. С любым артистом, когда работаешь, где-то что-то не получается. Но репетиция предназначена для того, чтобы исправлять вот эти там нюансы. Где-то может лучше получиться, где-то хуже. Но вот процесс репетиции дает возможность исправлять, пробовать. Мы делали, кстати, несколько версий. Сначала одну версию, потом немножко подкорректировали, потом поменяли логику. Пробовали разные варианты и остановились на наиболее лучшем, скажем, на наиболее лучшей версии. дар намоишномаҳои театрӣ опереттаҳои гуногун шумо хеле зиёд нақшофарӣ кардаед, вале ин барои мухлисонатон басанда нест, чаро ки бинанда ҳамвора ташнаи садову ҳунарнамои шумост. Пас чаро шумо аз рӯи образҳои асосии қаҳрамонони асар кам нақш меофаред? ҳар як коргардон, ҳар як ҳунармандро аз рӯи характер, аз рӯи рафтору кирдораш дар зиндагӣ дида ҳар як ин ё он нақшро қаҳрамон интихоб медиҳад. Ман барои ман бештар нақшҳои масҳакавӣ маъқул ҳастанд. Ман дар нақшҳои масҳакавӣ бисёр нақш меофарам, вале дар нақшҳои манфиам ман бисёр нақш меофарам. Ман чӣ хел мегӯям, вақте ки нақши масҳакавӣ бошад, ман бо ҷону дил чиба ки ман дар ҳамин дили худам хеле одами шух табиат ҳастам. ин нақшҳо барои ман осонтар аст. баъд нақшҳое ки манфӣ ҳастанд, ҷаллод ҳастанд, бисёр як шахсони амин бадкирдор ҳастанд, ин нақшаро ман иҷро карда метавонам. яъне вобаста ба характери худи ҳамон қаҳрамони асар ҳунарпешаҳо интихоб мешаванд, лекин мо ки ҳунарманд ҳастем, коркардон кадом нақшеро ки ба шумо вобаста кунад, шумо бояд шабу рӯз хоб накарда азоди ин ё он нақш баромадан дар кор. ба ҳамин хотир вақте ки ин ё он нақшро, ин ё он қаҳрамонро коргардон интихоб мекунад, аллакай мебинад ки ин нақшро ба кадом ҳунармандият ва ин нақшро ба кадом ҳунармандият. аз ҳамин лиҳоз ба мо нақшҳоро тақсим мекунанд, қаҳрамонҳоро аниқ мекунанд. мо меҳнат мекунем, кор мекунем, рӯи саҳна ба тамошобини азиз пешниҳод мекунем. амин нақше ки шумо офаридед дар намоишномаи мазкур барои худи шумо писанд буд? бале, беҳад барои худи ман писанд аст. ман бисёр дӯст медорам ин нақшро, барои ҳамин ман мунтазам кор кардам ва имрӯз ҳам бошад хурсанд ҳастам ки дар он нақшҳое ки ман инқадар
سال آفریدم در صحنه تئاتر، این با یک نقش دیگر برای من شد. این برای من باز از دیگر طرف، از جهتی دیگر طرف همین نقش رو من دیده برآمده کار کردم و من بسیار پسند است و امیدوارم که به تماشابین نیز پسند می آید و همین نمایشنامه مسحکوی یعنی اپرای بوف که خانم خدمتگار نام دارد سالیان زیاد دل تماشابینان رو شاد می‌گرداند. در این قسمت اپرا باشد آرزوی نیت‌های پاک، ناتکرار و درانتظار خانم خدمتگار عملی می‌گردد و بالاخره در نهاد صاحبخانه نیز مهر و محبت صمیمی جای می‌گیرد و زندگیش را بدون خانم تصور کرده هم نمی‌تواند. Я счастлив, о, взгляните, тоже для чего Пасха поможет нам. Да, да, пускай он скажет сам. Да, пускай он скажет сам. خب در انجام برای بیننده تلویزیون سفینه برای مخلصان خود چی گفتنید؟ با تمام مردم شریف تاجیکستان و شنوندگان و بینندگان تلویزیون سفینه تمام خوشی‌های زندگی را تمنا دارم و میخواهم که تاجیکستان ما گلگل شکوفت، تئاتر پر از تماشابین شود که ما توانیم برای تماشابین خدمت کنیم و آن آرزو هوسی که هر یک تاجیکستانی در دل دارد جامعه عمل باشد. صدایتان خسته نباشد و هنرتان همیشه بلندپرواز باشد و معرفگر صنعت تئاتر کسبی اپرا گردد. خب از صحبت گرم و صمیمی شما خیلی خوشم آمد و امیدوار هستیم که من بعد نیز شما در نقش‌های اساسی از روی ابرزهای اساسی اثر خب نقش می‌آفرید و دل مخلصانتان را شاد می‌گردانید. تشکر می‌گویم که در برنامه امروز ما شرکت ورزیدید. سلامت باشید برای کار. سربلند باشید. بینندگان گرامی به شما نیز روزگاری خوب و آسایش‌تر را تمنا داریم. صحتمند و سربلند باشید.